Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, сурате да ҳаминҷа мондагиам Кенҷаев Иноятулло соли таваллудиш 2004. Тӯли 20 рӯз мешавад ки дар Москва дар метрои Анина кор мекарад. Квартирашам дар метрои Анина дабудай. 20 рӯз мешавад беному нишонай. Аз бародарое ки дар Москваен ё аз бародарое ки дар спецприёму мақсад ҳастену телефон дорену наворои моро кам тамошо мекунен, хоҳиш илтимос кадоме дар ин бачака дар ки ҷое ки бинен дар рақамҳои падараш занг занен. Дар ҳаминҷа рақамҳои падарша мемонам. WhatsApp дора, рақамҳои Тоҷикистонай WhatsApp дора. Занг занен, хабар расонен. Бениҳоят падараш ташвишай. Мақсад чанд рӯз шуд бачаша кофтисай намеёва. Ягон ҷо ба ҳамин хотир маҷбур шуд ки видео кунам. Илтимос ҳамин видеоро паҳн кунен, ба тамоми ёру дӯстотон равон кунен, ба хештаворо, ҷуроҳо, группҳои WhatsApp дароӣ кунен. Асобина группҳои WhatsApp ки дар Москваи даваё роӣ кунен, группҳои Telegram дароӣ кунен. Ҳамин бародара ҳар чӣ зудтар пайдо кунен. И бачак ай ноҳияи ай шаҳри Ҳисор мешуда, ай шаҳри Ҳисор таваллудиш 2004. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон бародарои азиз. Умедворам бетараф намешен ва барои ёфтани ҳамин бародар мон кӯмак мерасонем.